Салому алейкум дӯстони азиз, ман Абиҷон Юсупов бо шумо бошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед илтимос ва ба канали мо Обуна Шавед. Зарнигори Зар мавзӯи оиладорияшро махфӣ дошту ҳамаро ба консерташ даъват кард. Зарнигори Зар овозхони хуҷанд барои харидории 4 аробача ба маюбон консерти хайравӣ баргузор мекунад. ин консерти хайравӣ овозхонро ҳукумати сохт дастгирӣ намуда, сарпарастии онро ҷамъияти ҳилолии аҳмари Тоҷикистон ба зимма гирифтааст. баргузори консерти овозхон таҳти номи Зарнигори Зар ғамхори маюбон дар рӯзи 28 июн дар амфитеатри қасри арбоб ноҳияи Бабуҷон Ғафуров бо иштироки ду гурӯҳи ҳаҷнигору 3-4 овозхони маҳаллӣ пешбинӣ шудааст. то ин замон ҳам чанде аз овозхон дар Тоҷикистон барои дастгирии маълум барномаҳои хайравӣ баргузор карданд, аммо бо ин аввалин барномаи консертии хайравист, ки овозхон доир шудани онро ба маҳзи харидории аробачаи маюбӣ эълон мекунад. дастрасӣ ба аробачаҳо аз мушкилоти умдаи маюбон дар Тоҷикистон гуфта мешавад. соли гузашта ба пеш аз 240 нафар маюбон дар сохт аз ҷониби ҳукумат ва ташкилоти байналмилалии аробачаи маюбӣ дастрас карда шудааст. бар пояи иттилои расмии шумори эҳтиёҷмандон аз ҳисоби маълумон ки барои дастрас кардани аробача ва ё расонидани кӯмаки молӣ ҳамасола дар ҳоли афзоиш будааст. ва ба маҳзи ин мушкил овозхон мехоҳад дар ҳалли мушкили 4 нафари маъюб саҳм гузорад. Зарнигори Зар аз овозхоне гуфта мешавад, ки барои мухлисонаш зиёд паҳлӯҳои зиндагиаш то имрӯз норӯшан боқӣ мондааст. ҳатто ин ки оё ӯ аз шавҳараш ҷудо шудааст, бисёр аз мухлисонашро ба савол додан водор мекунад. ахиран Зарнигори Зар дар як суҳбат ба барномаи Садои Ошно ба мо гуфт, ки шаҳри ман, ки навори кӯтоҳи он дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудааст, ба саволҳои равоии ин радио дар бораи ному насаби аслиаш, ҷудошавӣ аз шавҳараш ва консерти хайравияш посух медиҳад. Зарнигори Зар дар ин суҳбат ба саволи равоӣ дар бораи номи аслиаш посух додааст, ки номи аслиаш Мирзо Калонова Зарнигорхон будааст. Мирзо Усмонова аст. Ровӣ Маҳмудон Аҳрори аз овозхон пурсидааст, ки дар мавриди овозҳои ҷудошавӣ аз шавҳараш равшанӣ андозад, аммо Зарнигори Зар исрор кардааст, ки беҳтараш ин маъворро махфӣ доранд. дар поёни ин суҳбат овозхон ҳамаи мухлисонашро ба консерти хайравияш даъват кардааст. дӯстони азиз, шумо дар бораи ин чӣ фикр мекунед? Зарнигори Зар бисёр зани бисёр хуб будааст ва чӣ хеле ки мебинем